ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам ва подписчикони ҳамешагии ютуб канали мо Насим Теҷе, мардуми сарабаланди Тоҷикистон ва мардуми мошинихар. дӯстон, нархи навои имрӯза аз 8500 сомони оғоз мешавад. хулоса нархҳои беҳтарин числа санаи имрӯза 23 августи 2026 сол. навори нави ҷадид. Агар шумо дӯстони инчунин мошинҳои фурӯшӣ ё ки хонаҳои фурӯшӣ ягон техника ва аппарат барои реклама кардан, барои фурӯхтан дошта бошед, пас дар ватсаи ман 911 32 43 44 суратоша ки видеоша қатъи маълумотои пурра дӯстонро мекунад. худо хоҳад ки мо дар навори оянда дар ютуб, тикток, инстаграм, хулоса дар ҳамаи сайтҳо дӯстон реклама карда ҳаракат мекунем ки дар муддати кӯтоҳ мошинҳои шуморо фурӯхта битем. дӯстони азиз, нафароне ки телеграм доштагӣ бошед, мо телеграм канал шудагӣ ҳастем бо номи Насим Теҷе. аввалин шуда дар ин канал яъне ки аз нархи навои техникаҳо ва мошинҳо, хонаҳо бохабар мешавед. ссилкаи телеграм канал дар таги комментария закрипӣ шудааст. ҳама каса бодорем подписатсия кунед, иншоалло ки беҳтарин мешавад. мақсад ки наворҳорам дар канал мепартоем. раҳмат барои дастгириятон. дӯстони азиз, аввалин эълони мо дар навори имрӯза яъне ки Land Wind X7 ҳаста, истеҳсоли Хитой. соли баромадаш 2017 сол. ҳолати бениҳоят хуб. моториш даи турбо гуфтагиай, сӯзишвориш дизел, коробка передачаш автоматикай. мошин 7-8 моҳига ҳуҷҷат дорад. краскаш сабсафед, кондитсионер кор мекунад, дискҳои престижни. ҳолаташ хулоса бениҳоят хуба, ягон камбудӣ ва расход надорад. ин мошин дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Данғара. нархша 85000 сомониш мега. харидори аниқ бошӣ, боз гуфтагиай дӯстон савдо муомила мешавад. 85000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар таги навор мондагиам, рақамҳои дастиш ва ватсапаш. муроҷиат кунед, маълумоти пурра ва аниқашро аз худашон пурсон шавед. дуюмин мошини фурӯшиам дӯстони азиз, Toyota Wish ҳастай. соли баромадаш 2014 сол. мотор объём 1.8, сӯзишвориш танҳо бензин, коробка автоматик. истеҳсоли Япония будааст. мошин бениҳоят хуб, яъне ки 7 нафара. пробегиш ҳамагӣ 190000 километр дӯстон гаштагиа. кузоваш умуман кор надорад. мотор, коробка, ходовой ҳолати беҳтарин. 190000 километр гаштага 2014 сол, яъне ки вагони дӯстони азиз. коробка автоматик гуфтем, мултирол, абагресдини, даро электропакет. нархша 115000 сомониш мега. ҳуҷҷатош то моҳи декабра, яъне ки документ дорад. қарор дорад дар ноҳияи дӯстӣ. марҳамат, занг бизанед. марҳамат дӯстони азиз, 35000 сомон. Hyundai Starex фурӯшӣ, соли баромад 2000 сол. сӯзишвориш дизел, коробкаш механикай. мошин краскаш сабсафеда, яъне ки кузоваш тозаҳакай дӯстони азиз. ҳуҷҷатҳои солонаш ба анҷом расида. қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомеъ, деҳаи Яккатут. 35000 сомонӣ. аз номи ютуби мо Насим Теҷе салом расонед. иншоалло ки боз гуфтагиай дӯстон муомилаи хуб мешавад. рақамҳои 973 48 81 81 қаде ватсап ва дастӣ кор мекунад, метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, барои шуморо беҳтарин яъне ки белси ёфтем, белси тобистона. хулоса нархҳои дастрас, доставка ба тамоми ҷойҳои ҷумҳури Тоҷикистон иншоалло ки дорад. нави пачка, качество оригинал. нархҳои зур 420 сомонӣ. дӯстони азиз, хулоса яъне ки размершон аз размери 39 то 45 дошта шудааст. нархҳои бениҳоят хуб, арзон мешавад. дар рақамҳои рӯи экран ватсап дорад. тариқи ватсап дар тамос боред, маълумоти пурра ва аниқашро аз худашон пурсон шавед. доставка дохили шаҳри Бохтар, Ройгон. марҳамат, метавонед бо дили пур заказ кунед.
дӯстони азиз, дигари эълони мо боз хундаи старексон ёфтем бо нархи арзон. خب سال برآمد 10,000 سال коробкаш механик сӯзи шӯриш дизел мебошад. خب ҳуҷҷатҳои солонашам ҳастаи утилизатсия кардагӣ тайёр аст. нархи старекса 22,000 сомониш мегаҳад. ина марҳамат дӯстони азиз, ҳолати хуб, ба кор тайёр, арзон мешавад дар назди ҳамин мошин. ин мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Тоҷикобод. дар рақами 930 88 89 50 қади занг бизанед, маълумоти пурра ва анықтарашон аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, дигари эълони мо марҳамат тракторҳои бобонгиётон ёфтем, яъне ки тракторҳои давраҳои пеш. ҳолати бениҳоят хуб мебошад. трактори Т75 дар ҳолати хуби техникӣ аст, қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон. нархаш 45,000 сомониш мегирад. дар комплектатсия ҳичи надорад, танҳо худиша фурохта мешавад. дастрошна фавран фурохта мешавад. муроҷиат кунед. нафароне ки дӯстони азиз ҳамин хел трактор мекуфтем ва мехостем, бо нархи дастрас 45,000 сомонӣ боз арзон мешавад. дар рақамҳои рӯйкарда WhatsApp ва дастӣ дорад. муроҷиат кунед, маълумоти пурра ва анықтарашон аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, ҳафтумин мошини фурӯшимон хуб Chevrolet Spark фурӯшӣ ҳастад. соли баромадаш 2014 сол. мотор 1.1, коробка автоматик, сӯзи шӯриш танҳо бензин, мошин спортивне. аз учуд синемат кардагӣ тайёр аст. краскаш сабсафед, дастсорошни фурӯхта мешавад, яъне ки фавран фурӯхта мешавад. 50,000 сомонӣ. дӯстони азиз, нархи охириша без савдо, дигар савдош накунед. дар рақамҳои 905 10 31 04 қади занг мезанед ва дӯстонам гуфтанам ки хоҳиш мекунем пешакӣ ба ягон каса ягон сум пешпардохт залог напардозем, то рафта мошини аз наздик дида баъдан бихаред шаҳр. дигари эълони мо Астраҷи ҳастад. дӯстони азиз, хоб соли баромадаш 1998 сол. мотор объём 1.6, коробкаш механик, сӯзи шӯриш танҳо бензин. дискои 5 ҳолатиш хуб, кузов 16, балонош 80-80-90 пашти пачка. дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 47,000 сомониш мегаҳад. Астраҷи караван. марҳамат дар тамос боред, дар рақамҳои 903 30 77 40 қади занг бизанед. дӯстони азиз, хоҳиш мекунам ба шабакаи Насим TJ обуна шавед, чунки ҳамрӯза аз нархи навои мошини арзон бохабар шавед. дастгирии шумо пешравии мост. дӯстони инак дигари эълони мо Астраҷи бениҳоят састаинш тоза, солаш 1999, мотор 1.6, коробкаш механик, сӯзи шӯрияш бензин ва газ. краскаш дестин дӯстон чӣ хел тозаак, краскаш сабз, кузоваш тозаак, 4 диска балон пачка, мотор, коробка ходовой соз, коробкаш механик гуфтем. дар шаҳри Душанбе қарор дошта, нархша 54,000 сомониш мегаҳад. хоб кондисионераш ях кор мекунад. дӯстони азиз, дар рақамҳои 404 44 43 44 қади муроҷиат кунед. маълумоти аниқаи мошина аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, хачбектон ёфтем. марҳамат Астраи дар кузови хачбек, солаш 1996, мотор 1.6, коробкаш механик, бензин ва газ кор мекунад. мошин чашкиёш варид надорад. мотор, коробка ходовой соз, кузоваш тозаак, пустягиам надоштааст. қарор дорад дар ноҳияи 5. нархаш 33,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. рақамҳои 900 20 21 20 қади муроҷиат кунед.
маълумоти пурра ва нектаи мошинро аз худашон пурсон шавед. ва дӯстонам гуфта намонад ки хоҳиш мекунам ба хотири меҳнатҳои мо ва ба хотири пешрафти канали мо яктонаи лайкҳоро бизанед ва дар канал подписатсия кунед. нафароне ки чунин мошинҳои фурӯшӣ ёки хонаҳои фурӯшӣ ягон техника ва аппарат ягон маҳсулот барои реклама кардан барои фурӯхтан дӯстон дошта бошед, пас дар WhatsApp рӯй кунед, ҳаракат мекунед ки мо дар нори оянда реклама карда фурӯхта будем. марҳамат дӯстон, нафароне ки Vectra тоза мехостен 95 сол, мотор объем 1.6 коробкаш механикаи сӯзишворияш бензин ва газ кор мекунад. кузоваш седан тозаҳак 4 та баллони пачка, ҳуҷҷат утилизатсия кардаги тайёр аст. қарордод дар шаҳри Душанбе. мотор, коробка, қадамҳои соз фавран фурӯхта мешавад. 26500 сомон дар рақамҳои 806 29 25 25 рақамҳои дастӣ WhatsApp дорад. муроҷиат кунед, маълумоти пурра ва нектаашонро аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, Daewoo Nexi фурӯшӣ аст. соли баромадаш 1996 сол, каскаш сафедак, бензин ва газ, коробкаш механик. қарордод дар шаҳри Душанбе. ҳуҷҷатҳои солнаш то моҳи январ дошта шудааст. нархи мошин 8500 сомонӣ. марҳамат дӯстон, дар рақамҳои рӯйкарда муроҷиат кунед, маълумоти пурра ва нектаашонро аз худашон пурсон шавед. нафароне ки дӯстони азиз любители ВАЗ-2114 фурӯшӣ ҳастед, яъне ки мошини советский, хоб 2005 сол, мотор 1.6, коробкаш механик, танҳо бензин, аз учёт синемат кардаги транзит номерош 7 моҳ ҳуҷҷат дорад, 7 моҳ тонировка, краскаш сабз сафедак, кузоваш тозаҳак. нархи мошинам 20000 сомониш мегӯяд. дар рақамҳои 401 74 22 21 муроҷиат кунед, маълумоти пурра ва нектаашонро аз худашон пурсон шавед. дӯстон, боқӣ сарбаланд бошед, дастгири шумо пеши мост. худованд нигаҳбон бошад. хайр дӯстон.